ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумот шад дар ватсап имо экранбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор ҳастем мошиное ки рӯй кардан аз территорияи Тоҷикистон ва аз территорияи Москва. мо мошиное ки имрӯз қабул кардем номбартон мекунем дӯстони азиз. дута Toyota Camry ҳастад ки бо нархҳои арзон, Toyota Camry американка ҳастад ва SK ва Дубайка дӯстони азиз ҳастад. Opel Caravan бо нархҳои арзон, Daewoo Tico ҳастад бо нархи бениҳоят арзон ва ҳастад Opel Astra H дар кузови Caravan, Lexus RX ҳастад дӯстони азиз, Lexus RX ва ҳастад Opel Vectra OVAZ 2109 ҳастад, Daewoo Matiz ҳастад дӯстони азиз, Hyundai Avanta ва Daewoo Nexi ва дигаран маркаи мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза 118 сомонӣ аст дӯстони азиз. мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад ки дар кузови Caravan аст, сирошад дар территорияи Россия. соли 1993 ҳастад ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайсияни мошин мегад, чотка мега 80% дӯстони мошин 80% мега, соза мегирӣ фақат ҳай мекунем. мошин мегад 4 та балон мегад нав зимни, 4 та дига мегад ледни ва запаскаш кард, яъне ки ҳам балонои ледни дора, ҳам зимни дора дӯстони азиз. салони мошин мегад салон мегад тоза, кай балонш чӣ хеле гуфтум, ҳам зимни, ҳам ледни ва мошин мегад дӯстони азиз. агар ки нарх наво мегад торик мегад ай учёт, яъне ки синомат кардан метия мегад дӯстони азиз. мошин соза қарор дорад дар Москва, Истрийскида районда, Новорижский дӯстони азиз. дар Москва Истрийский район, Новорижский. нархи мошина мегад 200 000 рубл мегем, бо арзон мегад мекунем, ёки ба ягон Opel Vectra солои 94-95 боша дар Тоҷикистон мега алиш мекунем, ки даш надаш фақат Opel Vectra фақат солои 94 мега боло бошад, аз Тоҷикистон боша мега ҳамин хел вариант алиш мекунем. ва сумаки нархи мошин дӯстон чӣ хеле гуфтум 200 000 рубл ҳаст, бо савдо дорад. ҳар рақамошо рақамҳои Россия, дар рақамҳои димгинашам WhatsApp доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ боша, марама занг зад дӯстони азиз, маълумоту пураша гирем мошина ай учёт синомат карда метиҳам. мошин мега идеални сайз, яъне ки 80% аст дӯстони азиз. мошин соза нархшам мега арзанда. марама дига маълумотша гирен ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дошта бошанд, ёки хона, замин, квартира хоҳанд ки дар канали мо реклама дамодаанд, маълумот рақамҳои мо барои WhatsApp, барои реклама рӯй кардан 885 1225 WhatsApp, имо Telegram, пайваст рӯй кунед, мо реклама мемонем. лайкро разанем, фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra H ҳастад баъдрон ки дар кузови Caravan Universal соли 2008 сол ҳастад ки сӯзишвориш бензини холӣ. мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайсияни мошин баъдрон, чотка мега мошин мега 100% омада бинен. 4 та балон мегад нав дӯстони азиз, мошин мегад ҳуҷҷат дорад, хадавои кадагӣ мегад, мотор мегад 100%. ва дӯстони азиз мошина мегад 5 моҳ пеш мегад айвагон мегад фурӯвардагӣ мегад 5 моҳ пеш мегад айвагон хумо гирифтагем. мошин мега идеални сайсияне ки мошини вагонай балон нав, дискови радной, кондитсионер, электропакет ҳама намуд комфорта дорад. нархи мошина мега 82 000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. 82 000 муомилаи савдош мега дар назди капоти мошин мега меша алиш намеша мега тоқа суми холӣ. якум рақамошо рақамҳои TCL дастии ахираш 43-44 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 69-72 ишам кор мекунад. иштам WhatsApp доранд. кадоми шуда ки Opel Astra H ки лозим бошад вагон, марама занг занем, маълумоти пураша гирен, срочна мега бо савдо доштаем. лайкро разанем, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад ки Lexus RX срочна. соли 2007 сол ҳастад ки сӯзишвориш бензина, объем мотори 3.5 литра, коробкаш автомат, сайсияни мошин мегад чотка, мошин мегад фақат ки винко дошт мегад, як крила мегад ҳамуҷо дӯстони азиз, яъне ки задагиш фақат як винко дошт, як крила. ҳамин хеле маълумот нависанд. 10 моҳи дига мегад танировка дорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионер, моторсоз, коробкасоз, кузоваш мега соза аст, қай дига намуд комфорту. нархи мошина мега 116 000 гуфтеастем, бо арзон мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 116 000 сомон аст. 2007 сол винко дошт, фақат як крила.
دوستان عزیز میگه بهودا میگه ناراحت نکنید فقط خریداروی انیق میگه زنگ زنم خب پراموی رقمای مگافون شده رقمای واتساپ شده یگم سوالتون باشه یگم معلومات ایلواگی ماشین در شهر دوشنبه زنگ زدید معلومات پورش گیرید و شخصانی که ماشین فروشی دارن که خونه های زیر فروشی یگم زمین کوارتیر برای رکلام کردن مرامت سونازی رقمای برای رکلام کردن 885 1220 واتساپ ایمو تلگرام داره برای یک رکلام میمونه و شخصانی که در همین نوار اگر ماشینی که محقولیش نکی نیفته باشن خواهن که ماشین خرم در کامنتر ما تنها نویسید که کدام مارک ماشین با شما لازمه و کدام سال تا کدام نرخ ما از فروشنده انتخاب کرده جدا کرده پیشکش میکنیم شما لاکی را فراموش نکنید و نوار ما رو در واتساپ ایمو دیگه سایتون نوار پادلشش کنید میگذاریم با چهارم ماشین فروشی هست که دایو ماتیزای سروچنا سال باریوشش 2003 سال است که سویش فروش بنزین ابی موتورش 0.8 لیتر коробкаш механикае сайсари мошин мега чоткае мошин як сола мегад ҳуҷҷат дорад 4 та баллон мегад нав 4 дискотсион азиз мошин мега соза бо хайхтон маълумот ин номеруш транзи нархи мошина мега 17000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе сион азиз пойтахт خب پراموی رقم‌های مگافونی حساب شده و رقم‌های واتساپ شده یگان سوالتون باشه یگان معلومات ایلواگی مرام از اگر خطا نکنیم ماشین بفکریم دایو نکسی ازبکیت شده است اگر خطا نکنیم با خطون پرسین موتورش میگه 0.8 لیتر اکونومی پراستوی بنزینی خالیه 0.8 لیتر پراستوی خب سونازی توقع سومی خالی گفتگی است علیش پالیش نمیشود مرامت شخصانی که میخرین زنگ زنیم و شخصانی که ماشین خراب باشه در کامنتر نویسید که چه مارک ماشین با شما لازمه ما پیشکشتون میکنیم لایک و از شما و ویدیوی نو از طرف ما میگذاریم ما پنجم ماشین فروشی است که اوپل وکترا آ سال باریوشش 1991 است که سویچ فروش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار داره ماشین میگه سوزه нархи мошина мега 11000 мегем бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисода мошин мега соза мегирӣ фақат ҳай мекунӣ расходча нагуфтиян ва нархам арзон аст сунад мошин мега соз 91 солаи ранги солои 94 сиасини тофтесае 11000 сумаи азиз мошин дар шаҳри ҳисор шахсоне ки мехарен занг занем маълумоти пурашагӣ рақамҳои мегафонӣ соҳиб шунаем ва дӯстони азиз бозам агар такрор мекунем шахсоне ки мисоли ягон мошин доранд ягон хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша барои ҳамин реклама кардан марамад рақамҳои мо барои реклама кардан дар було астае ахираш 2020 ватсап имо кор мекунем на кабуд навистагӣ астае роя кунем мо рекламаи монем лайкро азарен навора дӯстони то охираш тамошо кунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ астае дӯстон ки ваз 2109 мошинои советски маладиҷин чихелки дар комментара бениҳоят хоҳиш кардаем соли бориюшаш 2002 сол астае ки сӯиш фурӯш бензинаи мотораш 1.5 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад мошин мега созаи чоткае 4 дискавкои маладиҷ дӯстон 4 дискавко хосветои навхалии ранги серебрист офисаи буд сурат маълумот чахтон мегирен ва нархи мошина мега 10000 сомон гуфтасиян бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон аз мега ки беҳуда мега нороҳат накунем фақат одамони харидор ва тоқасуми холӣ мега алиш намешавад ва одамоне ки мисол мошинхари аниқ бошанд чунки одами коргарам беҳуда мега нороҳат накунем фақат харидори аниқ рақамҳои соҳибшон марамад дига маълумотша метавонем гирем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ астае ки срочнаи хундай аванта соли бориюшаш 2010 сол ва алишам мешавад светои синӣ сӯифурӯш газ бензин аби моторша ду гуфтагат сунази намедонам хато карда агар соҳибшо ками хел маълумотша ду навистиян хай бухтон мепурсен коробкаш мегад автоматаи сайсани мошин мегад чотка идеали сайсани бо хай расход пасходша мисол чи камудиша бухтон мепурсен барои ки маълумотоша фақат нагуфтиян хели пра нагуфтиян аби моторшам ду навистай ва газ бензин вариантҳо алиши мегад дорад нархи мошина мега 65000 мегем бо арзон мегад мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе кондитсионер электропакет абагреф ва дигар маълумотҳо ва дискоташа баллонои 80% ин ҳамин рақамҳои мегафонии соҳибшона ахираш 2112 ватсап кор мекунад ва рақамҳои промоутсиони ази рақамҳошон дар мегафонае нархи мошин 65000 сомон алиши боша мегад пешкаш кунен ва мошин дар шаҳри душанбе хай бисёр такрор мекунем дига маълумотша хитор мегирем ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшта бошанд метавонем ки дар рақамҳои боло буда сурат маълумотша роя кунем мо реклама мегузорем ва шахсоне ки дар ҳамин навори ҳамирӯзаи мо агар мошини маҳқулӣ наёфта бошанд дар комментара нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст то чанд сомона мо дар видеои оянда албатта кӯшиш мекунем пешкаштон мекунем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ астае ки Toyota Camry 212 SK ене ки дубая SK кардагиянд
соли бори 2007 сол астае ки сӯишфурӯш бензине абиё мотораш як 2.5 литра коробкаш автомата сайсари мушинмека сӯзад. Дӯстон азиз, газ ҳам доштае. Газ, бензин, мотор 2.5 коробка автомат мушинмека дубоя эска кардагем. Як сола мегад ҳуҷҷат дорад. Дӯстон азиз, танировкаш мегад то моҳи 07. Дӯстон азиз, ки то 07 моҳгира ҳуҷҷаташ ҳаста, ки танировкаш. ҳуҷҷат як сола. Хадавой мегад кардаги. Дӯстон азиз, ҳамаҷош мегад 100% эска полни худ кардаги. Нархи мушин мегад 85,000 сомонӣ аст. мегад сабабаш бо мегад муомила мекунем бо шахсон. Агар ки ҳамин мошин ки маъқул боша, бо метавонем ки занг занем, маълумоти пурраша гирем. Мошин хай дар навор идеали состояние, диска писка балон набуда, бо тем более ки танировка ва ҳуҷҷат ҳам доштае. эска кардаги 85,000 сомон аст, бо муомила доштае. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуносони ахираш 11:00 бошид дар шаҳри Душанбе. кадоми дар ки маъқулае занг занед. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкро разани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Daewoo Nexi. соли бори 1995 ҳастае ки сӯишфурӯш газ, бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати худ беҳтарин қарор дорад. Соли мошина светаш хай зур буда, бо краскашам навай, бо хехтон маълумотша мегирем. нархи мошина мегад 11500 гуфтеси ҳамсоҳибаш, бо мегад арзон мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, дар территорияи Калхозобод, Дӯстон азиз, шаҳри Бухта. 11500 бо муомила доштаем. балоншам хай средняй, нав нестай, средняй. рақамҳои соҳибшон ҳастай тисел. кадом дар харид залатисти Nexi дар кор ҳастай, марама занг занем, маълумоти пурраша гирем. ва бозам мегӯям ки кадом маркаи мошин лозима нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. фақат Дӯстон азиз, шумо лайкро разанед, дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор аст, то чанд сомона ва аз кадом территория. мо ёфтаем пешкаштон, наёфтаем, мо дар видеои оянда албатта ждат мекунем. навора хоҳиш мекунем ки подписааш кунед навро, Дӯстон азиз, ва чӣ реклама боша рӯй кунем, мо реклама мегузорем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry бояд тайёрга. Дӯстон азиз, срочная. соли бори 2010 сол ҳастае ки сӯишфурӯш бензине, абиё мотораш 2.4 литра, коробкаш автомата, сайсари мошин мекад, чоткаи созае. дӯстон азиз, мошин мегад ҳуҷҷат, танировка мегад, ҳамаш мегад 4 моҳи дига. 4 та дига мегад балон нав. Дӯстон азиз, ва вариантҳои алишира ҳам мегад мебинем пешкаш кунем. мошин кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорт, 4 моҳ танировка, 4 моҳи дига ҳуҷҷаташ яъне мондае. нархи мошина мегад 115,000 мегем, бо арзон мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 2010 сол бензини холӣ 115,000, вариантҳои алиши боша мегад пешкаш кунем. мошин дар Душанбе, рақамҳои соҳибшон ҳастанд мегафон. хоб кадомтон ки маъқул аст, алишӣ мекунед, мақсад занг занед. фақат одамони харидор ё ки одамоне ки алиш ради интерес мегад нороҳат накунед, чунки моро мегад кор мекунем, зиндагӣ дорем, беҳуда мегад нороҳат накунед. фақат одамони харидор. Дӯстон азиз, соҳибшон чанд қадр ки маълумот мо дар мақсад ки пешкаш кард, мо ба шумо расонем, дига метавонем ки бо маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастае, боядро ки бо нархи арзонаи срочна, фақат ки як кас мечизе, кор дига мошин соза мегӯям. Daewoo Tico светои сафед, соли бори 1996, сӯишфурӯш бензин, абиё моторш 0.8 литри, экономни простой. коробкаш механикаи сайсари мошин мегӯяд соза. мошин мегӯяд мотор соз, балон мегӯяд 60%, кузов мегӯяд соза, аккумуляторш мегӯяд соза ва электропакет мегӯяд дорад. Дӯстон азиз, ва дигашам мегӯяд тариқи телефон мегӯяд. мефаҳмонем мошин кас мечиз ки кора бо хай, мақсад ки мегӯяд нархи мошин нархи нем хеле арзон, нархи велик. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. Дӯстон азиз, нархи мошина мегӯяд 6000 сомон мегӯянд, бо ҳамира арзон мекунад. мумкин дар 4000 гирем, мумкин дар 5000, мумкин дар 3000 хаиша бохтор харидор яъне мошин мегӯяд. фақат одамони харидор мегӯяд, то қасми холе мегӯяд, алиш намешавад. мошин дар Қабодиён. Дӯстон азиз, хоб промои рақамҳои соҳибшони рақамҳои билайна. Дӯстон азиз, ахираш 10. ба кадоми шумо ки лозима ҳастад, марама занг занед. шахсоне ки мошин харад нависед дар комментари. шахсоне ки мисол мошин реклама мекунед бошед, ё ки хона замин, марама дар рақамҳои боло буда WhatsApp-ай ахираш 20 рӯй кунем, мо реклама мегузорем. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда худо нигаҳбон ҳамаи шумо.